аз якдигар бояд савол кард ки фардо назди фарзандо мо чӣ ҷавоб метем ва инеми лаҳза, инеми сония, инеми рӯз, инеми мушкилие ки сари ин минтақа ва мардуми Хоруг омад бояд сабабгори он шавад ки мо муттаҳидира бо тамоми тавоно, бо тамоми қувва нишон диҳем. пайғоми ман ба ҳама аст. Бародари қанд, бародари қанд, имрӯз вақте аст ки мо бо шумо дар ин ними майдон мубориза барем, назди дар паҳлӯи бародарои худ имрӯз садо баланд кунем. мо зано нанги номуси шумо мешем. то ки ҳукуматдоро омада хохораи моро издиваста мекунад, хохораи моро хиҷобаша мекашад, хохораи моро чӣ мегӯяд номушаша амин таҷовуз мекунад. эй мардуми Тоҷикистон, хаб нашинед. басай дига ака, басай зулму зулм дар сари мо. Бояд мо ба ватана баргардем ака. мардуми тоҷик бояд имрӯз дига оромиро ихтиёр накунад. мо донишгоҳ мо тайёрем. халқи Тоҷикистон, шумо нагӯед ки ин як помира, як бадахшона, я набошад ин ваҳдата, як куҷанда, нагӯед. бихезин охир ҳамдигар дастгирӣ кунед. бародари Воро, бубинем бародари бадахшони аз ҳафи мо дифоъ карда хеста. Яроқ дар даст гирифтан, байрақҳоро гирифтан, биромадан. бас кунед дар фейсбук шеърнависӣ ва бас кунед Раҳмоновро ҳимоя кардан. бояд ин мардуми тоҷик бояд дар дохили душанбе митинг кунад. як соат зиндагӣ кунед, мард росто зиндагӣ кунед. бихезед эй мардум, вақти соатш омадагӣ аст дар паҳлӯи ана ҳамин мардум. шумо ҷавонмард бошед, мард бошед, бихезед дар паҳлӯи ана ҳамин бесед. ай эмомалӣ Раҳмонов худо нафрӯсен. эмомалӣ Раҳмонов бандаи хокӣ аст. зулм бас ба ҳамин шеъори зулм бас гуфта баромадан дар қади ки имрӯз Раҳмонов буфаҳма ки мо мардуми бадахшона танҳо намегузорем. мо ҳамамон имрӯз бадахшонием. Bakam deval. Hodata jeden padeho mardom kate zendi gap. At narample ektiga prosba daden to fukik de posten tarpal. سی سال وطن فروغ، 30 سال وطن دزدی، مادرتون از نصیحت کرد، خواهرتون، اپاتون، دیگه هیچی ندارین، هیچ کس نیستین، هیچی ندارین، ای کی میترسی دیگه؟ ببرو همون قدری بونده که اخونت دینا خود نکنن، ببرو گرم بزن، ببرو همون مرده گیران پومیری وری شری نشه. حالا باید ما خاموش نیستیم، باید ما در بگیم که همین سنگرهای خودمون بیستیم و باید تا دم آخر باید از اون مظلوم دفاع کنیم و تا دم آخر باید کوشش کنیم که باید این جوابگری کشیده شود و Раҳмонов هم نیست شود در دولت. من درود Тоҷикистон даем. Иним сахар мамодаем. Иним сахар мамодаем. Я вас призываю, вставайте, бастуйте и не сдавайтесь. Стоп уже, стоп, хватит этой тирании. Хватит этой диктатуры. И хватит этой унитарности. Пожалуйста, призываю всех вас